салому алайкум дӯстони азиз, боз як хушхабар барои муҳоҷиро. дӯстони азиз, он касоне ки основаниҳошон ҳаст, аз падарашон, аз модарашон РВП вид на жительство ёки паспорти сурх карданӣ ҳастанд, марҳамат, зери экран ба номеро ҳаст, занг занитон. бародари худомо суҳробҷон аз Конибодом хизматотона ба дараҷаи олӣ буд мекунад. бародаро, хоҳаро, додарои азиз, ин одам испитани мо гузаштагӣ 100% мо худо меям ҳамин одам ба документ карим 100% тавсия метиҳам, 100% кафолат. аноми студии Санҷар Медиа 100% кафолат. дӯстони азиз, марҳамат. но инҷанда ва одам лекин регистратсия намекунад, мондагӣ ҳама документотуна 100% кара, ҳатман шумо хурсанд хоҳед шуд. дӯстони азиз, пайрави студии Санҷар Медиа бошед, ҳамеша ба пеш.